хати шартии сарҳад ки вилояти Боткени ҷумҳурии Қирғизистон ва вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷудо мекунад, аҷиб ва қисман ба курпаи қуроқӣ монандӣ дорад. нофаҳмӣ дар ин ҷо таърихи зиёда аз 30 соларо дорад. як насл одамон дар ин фурсат калон шуданд ва фарзандонашонро ба воя расониданд. бо рушди шабакаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо мо ин нофаҳмиҳоро ба фазои интернетӣ кӯчонидем. мо дар интернет аз истиқоматкунандагони ноҳияҳои назди сарҳадӣ дида бештар баҳсу мунозира мекардагӣ шудем. мо хостем ба шумо на сабабҳои ин низоъ ва на мушкилоти ин минтақаҳоро дар ин лоиҳаи худ нишон диҳем. дар бораи онҳо бисёр гуфтанд ва ҳам нишон доданд. мо мехоҳем ҳаёти оддии сокинони назди сарҳадиро нишон диҳем. мо мехоҳем ба худ ва ба шумо савол диҳем: оё воқеан ҳама чиз чунин бад аст? одамоне ки хеле наздик зиндагӣ мекунанд он қадар гуногунанд? барои ин мо озмоиши на чандон калон мегузаронем. озмоише ки дар ин минтақа ҳоло ҳеҷ кас нагузаронидааст. дар ин лоиҳа як нафар қирғиз муддате дар оилаи тоҷик зиндагӣ мекунад ва як тоҷик дар оилаи қирғиз. онҳо ва шумо ҳаёти оилаи оддии тоҷик ва қирғизро мебинед. бо онҳо ба меҳмонӣ меравед, дар полис кор мекунед, бо урфу одатҳо шинос мешавед ва ба нони гарму як пиёла чойи онҳо шарик мешавед. лоиҳаи мо аз кастинг оғоз шуд. лозим буд оилаҳоеро ёбем ки аъзои нави онҳоро дар хонаашон қабул мекунанд ва он нафаронеро ёбем ки ба ин оилаҳо барои зиндагӣ раванд. ҳақиқатан душвор буд ки аз оилаҳои зиёд аз байни чунин ҷавонони боистеъдод нафарони заруриро интихоб кунем. мақсади иштироки ман дар кастинг барои дӯстии ду халқҳо асос гузоштан аст. об барои мо умумӣ аст. забони қирғизиро мефаҳмам ва бо қирғизӣ сухан карда метавонам. ман зебо ҳастам. тарзи зиндагии онҳо ба ман ҷолиб аст. асосаш ман ба фикрам ба қирғизон монанд мефаҳмам. ба фикрам байни мо фарқият калон аст. наврӯз майрам, наврӯз сайрам. муносибат бо тоҷикон дар умум хуб аст. овоздиҳӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва аъзоёни комиссия интихоби худро карданд. ман иброҳим аз ҷумҳурии Тоҷикистон. иброҳим муллоҷонов 27 сола дар вилояти суғд ҷамоати хистевази ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиндагӣ мекунад. ихтисосаш барномасоз. дар ноҳияи сарҳадии Қирғизистону Тоҷикистон зиндагӣ мекунам. ҳоло бошад ман ба давлати Қирғизистон рафта истодаам. тӯли 15 рӯз онҷо зиндагӣ мекунам. намедонам ки маро дар онҷо чӣ интизор аст. фикр мекунам зиндагии онҳо аз мо фарқ мекунад. шунидан кай бад монанди дидан. беҳтараш биёед меравем, баъдан хулосабарорӣ мекунем. мен Торобай Улу Азамат. Азамат Торобай Улу 20 сола истиқоматкунандаи деҳаи Самарқандеки ноҳияи Баткен. донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи кӯҳи металлургӣ ба номи Усонгазӣ Асаналиеви шаҳри Бишкек. мен ин ҷангу үй-билем долборуна қатышиб ман дар лоиҳаи оилаи нави ман иштирок карда истодам. имрӯз ба Тоҷикистон ҷамоати хистеварз меравам. ман дар оилаи нав дар оилаи тоҷик зиндагӣ мекунам, то ки тарзи зиндагии онҳоро худам бинам. урфу одатҳои онҳо чӣ гуна аст, фаҳмам ки мо чӣ монандӣ ва чӣ фарқият дорем. агар росташро гӯям хавотирӣ дорам. оилаи нав чӣ гуна маро пешвоз мегирад, чӣ гуна қабул мекунад, атрофиёни ман маро чӣ гуна мефаҳманд, атрофиёни вай оилаи дигар чӣ? ошондой эле ошонун айлана чөйрөсүндөгү адамдар кандай түшүнөт? илоҳим сафарако бехатар шавад, мартаби аъло тият, соғ рафта саломат бид илоҳим, забони гӯё тият, ривоҷи кору барори кор тият, обрӯ тият, ба обрӯи баланд гашта бид илоҳим. худо парвардигор, худо дар паноҳаш нигаҳ дорад. өзүм ушул аймактан болгондуктан ман худам дар ҳудуди сарҳад зиндагӣ мекунам ва барои ман бисёр муаммоҳои ин ҷо шинос аст. мехостам барои ҳалли онҳо саҳми худро гузорам. пештар ман дар чорабиниҳои бахшида ба рушди дӯстии ҳамсоягӣ иштирок намудам ва барои ҳамин оилаи ман қарори маро дуруст қабул намуданд. пештар ман дар ҷамоатҳои ҳамсояи Ворох, Чоркӯҳ, Сурх будам, лекин ба ҷое ки ҳозир рафта истодам, ягон маротиба набудам. намедонам ки ба кадом оила меафтам. кандай үй-бүлөгө туш келем, ал жакта болуп көргөн эмесмин. сабаби иштироки ман дар ин лоиҳа он аст ки тоҷико чӣ гуна буданамонро худи ман муаррифӣ кардам дар кор ва чӣ гуна будани онҳоро меомӯзам ки байни бисёри ҷангу
низоъҳо мешавад ки аз кадом тараф мешавад, инро ҳеҷ кас намедонад. Мумкин аз тарафи мо бошад, мумкин аз тарафи онҳо бошад. дар рафти дар он ҷо зиндагонӣ кардани ман, рафтори онҳо аз худи ман ҳам вобаста аст ки ман дар он ҷо чӣ хел вай мекунам, худаамро муаррифӣ мекунам, ё ки чӣ гуна ки ман вақте ки онҳо маро пешоз мегиранд, ман ба хубӣ онҳоро ҷавоб гардонам, ба хубӣ рафтору кирдори худамро нишон диҳам. Онҳо албатта маро ба хурсандӣ тӯли 15 рӯз маро меҳмондорӣ мекунанд. Салому алайкум. Салому алейкум. Ман Иброҳим. Здравствуйте. Таджикистан, а вы Кыргызстан? Да, тоже. Обменяемся? Да. Удачи. Удачи вам. Ага, До удачи новых вы встреч. тоже. Хорошо. До свидания. До свидания. Пока. азамат дар ҷамоати хистеварзи вилояти суғди тоҷикистон як муддат зиндагӣ мекунад. дар ҷамоат зиёда аз 70 000 аҳолӣ умр ба сар мебаранд. ҷамоат бо деҳаи жанижери ноҳияи лайлаки қирғизистон ҳамсарҳад аст. иброҳим ба деҳаи кулундии вилояти Баткени қирғизистон меравад. дар деҳа зиёда аз 10 000 нафар зиндагӣ мекунанд. деҳаи кулунду ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 46 километр сарҳади умумӣ дорад. Menin oyum negisinden tuz. дар умум фикри ман мусбӣ аст. мо дӯст будем ва гуфтан мумкин аст ки ҳоло ҳам дӯстӣ мекунем. фикр мекунам дар рафти лоиҳа мо метавонем баъзе нофаҳмиҳо ва стереотипҳоро ҳал ва бартараф намоем. дӯстӣ ин меҳнати зиёд ва гарон аст ва албатта тез онро сохтан имконнопазир аст. Бирок чындыгында муну сразу кура калуу мүмкүн эмес. Неге жейсиң? оилаи Чороевҳо ки Иброҳимро қабул намуданд, дар деҳаи Қулундаи ноҳияи Лайлак зиндагӣ мекунанд. падар Бозорбай Чороев дар Русия дар муҳоҷирати меҳнатист. ҳамсари ӯ Калибобу Мирзабаева бо тарбияи фарзандон машғул аст. дар оила ҳамсоли Иброҳим Султонали Бозорбаев ва боз 4 фарзанд зиндагӣ мекунанд. Султонали баранда аст. дигар фарзандон дар мактаб мехонанд. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, bir mehmon. Naz omadidmi? Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Marhamat, marhamat. Bioyton. Rahmat. Veriton. Rahmat. Marhamat. Amin. آبادی مکان، تنیسیت، خاطری جمع، روح و ارواح گذشتگان، برای کاری همه آخرت کارشان بخیر کند. لا اله الا الله. الله. оилаи Муллоҷоновҳо ки Азаматро аз Қирғизистон қабул намуданд, дар ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафурови Тоҷикистон зиндагӣ доранд. модаркалон Фотима Муллоҷонова дар ансамбли Пайванд фаъолият дорад. занҳо дар хона бо духтани либоси миллӣ ва сӯзанӣ машғуланд. дар хона бо модаркалон ва бобокалонаш ҳамсоли Азамат Зафарҷон зиндагӣ мекунад. шумо нағзми? ҳаматон хуб ҳастедми? Жақсы, раҳмат. O'zingizlar? Tinch. дар қатори дигарон мо ҳам нағз. барои омаданатон ташаккур. Rahmat sizga. Rahmat sizlarga. ба шумо низ барои меҳмондорӣ ташаккур. Rahmat. Люди. Aziz. набираҳо бисёр аст. ман ба онҳо шумо гӯён муроҷиат мекунам. Yo, всегда назову на вы и Спасибо. Шул жерде жатып, шул жерде кийимин алмаштырып, ин ҳуҷраи ту аст. инҷо истироҳат ва хоб мекунӣ. инҷо ҷевон. комната. Кийим, шкаф. Вот здесь будет. Шол дех рабочий штеб за съёмка. инҷо ҳуҷраи кории мо аст. мо тӯю маъракаҳоро наворбардорӣ мекунем.
акс мегирем ва наворҳоро танзим мекунем. ин бародари ман ӯ чорабиниву тӯйҳоро ба навор гирифта танзим мекунад. ба ман кӯмак менамояд. ман дар тӯйҳо барандагӣ мекунам. Montajda da o'zi qiladi. من همین خانی زندگانی میکردی شما نبیرم که زندگانی میکنید به ملال انی خودتان. رحمت شما رحمت. Пожалуйста, угощайтесь пловом, нашим таджикским пловом. У нас обычай Только с рукой. только рукой. Пожалуйста, только руками будем есть. Очень вкусно. Вот с мясом надо. Вот с Спасибо. лимоном. Лимон точно кергеми? Надо громко. Мені қабыл алған үй бүледағын ең соның деңгелде қабыл алды. оилаи нави ман маро бисёр нағз қабул намуданд. онҳо хеле меҳмондӯст, одамони ҳурматкунандаи дӯстӣ мебошанд. ташаккури зиёд ба падару модари навам барои истиқболи самимӣ. Ушул жерде қабыл алған биздин атабыз менен апабызга терең ыраазычылык билдирем. Бүгін біздің үйге Таджикистанның чунон ки имрӯз ба хонаи мо меҳмон аз Тоҷикистон омад, барои ӯ ош пухтам. тамақ салып берем модарга. аз рӯи урфу одати мо меҳмонро бо ош пешвоз мегиранд. Qandaysizlar bodarim? Yaxshimisizlarmi? бачаҳо чӣ хел шумоён? меҳмони мо гурусна намонданд. марҳамат кунед. نقص پیشواز گرفتن چه خیلی که خودمون پیشواز میگیریم مهمانای همه خیلی نقص پیشواز گرفتن رحمت 2 هفته باشد اینجا زندگی کرده میشه خانه‌هایم خیلی ساعت‌های ما مایده یعنی ها خیلی 15 ساعت بوده است کلانتر یعنی ما نظر به اینها مایده İbrahim bizde ile balaken hem Jaşovdagi bizdikide ile. иброҳим монанди ман будааст. дар симои ӯ маълум аст ки ӯ мисли мо дар оилаи оддӣ тарбия ёфтааст. Menkinde ile ata-enenin qo'lida tarbiya olgan bolada ile. Meni o'zi yaxshi ekan kelgandan хислати иброҳим ба ман писанд омад. мо дарҳол шинос шудем ва забон ёфтем. ӯ фақат бо забони тоҷикӣ гап мезанад, ӯзбекиро кам мефаҳмад, лекин мо кӯшиш карда истодаем ки ҳамдигарро фаҳмем. ман дар Исфара таваллуд шудам ва то синфи 5 дар мактаби тоҷикӣ таҳсил кардам. суханони иброҳимро хуб мефаҳмам. он чизе ки фарзандони ман ба ӯ фаҳмонда наметавонанд, ман худам тарҷума мекунам. kengri balдар tushundira olmaganda o'zim tushundirib beryapman. ин бегоҳ мошини Султоналӣ дар роҳ ба шаҳри Исфара вайрон шуд ва ӯ дар роҳ монд. барои кӯмак бародари Султоналӣ Мавлиддин ва қаҳрамони мо Иброҳим рафтанд. Biz hozir jo'nadik-da bu yoqdan. мо индам бо ҳамроҳии иброҳим ба роҳ баромадем. ҳозир мерасем. насиб мошини шуморо гирифта меорем. Bo'ldi. شد خانه برای سکین زیاد کده براستیم هیچی همین ماشین سراسمه تیله کسی گیدیم فرونده تیله کنام کتیم ها تو فرونده بودم که لبی پورتره بهش تاستگی بوده است لبش در مانده بیزیان